ба ҳама салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯза видеои мо видеои дархостҳо мешава. Якчанд дархоста ман якҷоя кардагием. Ана михоя як духтарак бисёр хоҳиш карда буд дар бораи намин хел сумкачаҳо. Бине дӯстони азиз, ана е шанелҳои сиёҳ, ино кена коричневи сиёҳ, ино 50 сомонияй. И ҳаштум дарвозаи корвонай тарафи оптовӣ. Ина бина ино 50 сомонай. Ана вай розови 40 сомонай. Ина мудшам 40 сомонай. Ана блестяши 35 сомонай. Ана тараф ози бина. Ина занҷирадоро 55 сомониян. Сепчкош кашоланку. Ана сиёҳош ҳастай. Ана бина. Ана ина мудош 30 сомонияй. Ана 40 сомонияй. Ина мудош бочай. Ана ина муд 20 сомонияй. Айз чанд цветай 20 сомонияй. Донада мумкин 25-30 сомон боша. Бочи ҳастай. Ина тамошо кунед. Ана ина мудо 45 сомонай. На касое да ки ҳамин чизо маҳқулай. Марҳамат тамошо кунед, бинед. Ёдовар мешавам як бори дига ки ҳаштум дарвозаи корвон тарафи оптовӣ. Дуюм сеюм ваяй контейнерда. Ана бине аями 20 сомона. Чанд намудай чихелай? Ё 20 сомон. Ана ина мудастай 35 сомон. Ана ина мудош алакай 40 сомон. Ана имада бисёр мақбул омад. 35 сомон. Ина тамошо кунед дӯстони азиз. У шахсое ки ҳамин чизора пурсида буданд, марҳамат. Ина кӯдакона 40 сомон. имада бисёр мақбул шуд 20 сомона барои харид барои фурӯши магазин барм. Ана ина муд шанело ҳастай 50 сомонӣ. Луи Витон навистаге. Ана 55 сомон. Ана ина мудош. Ана кашлоко ҳастай 20 сом 25 сом. Ана тараф бои калонтаракай Луи Витон. Ина муд и 55 сомон 60 сомон. Аҷа сумко ҳар хелай 40 сом 50 сом. Ина ино 55 сомонӣ. Ана сумко калонам ҳаст 40 сомон. 80 сомона. Ина калоно ҳастай ки кашлёкатияй. Ана хеле клачо ҳастай 55 60 сомон. Абне 60 сомонӣ. Бочай. Ина ҳар намуда бо сумкои калон мисол. Ина сумкора бине 45 сомон, на поёнда 55 сомон, 65 сомон. Ми ҳамаша нами клачо ҳам хеле нархо дора. Ина назар кунед. бине дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳед баъдан ҳамин нуқтаи савдоям ана 50 сомон. бине чӣ қадр хушрӯй. ҳамин нуқтаи савдо оптум дора. касое мехоҳед барои фурӯхтан на марҳамат биёед, бо арзон када гиред. ана 50 сомонӣ бо арзон мешава. дидед чӣ қадр хушрӯй. ана ин намудо ча намудастай мурӯгузаки кӯдакона. ана ин намудо астай 30 сомон. интихобшон хеле зиёд астай. ҳар намуде ки шумо мехоҳед ҳаст. ина бинед чӣ қадр хушрӯй. ино 45 сом 55 сом 60 сом. баъд 30 сомонашам аст хеле дигар намуд таракош. ин намуд кашлёкчора бинед 30 сомон. кашлёк неам сумкача боре наям. ина ин намудаш 35 сомон. ана дӯстони азиз, ялакай дуюм дархости ами тамошобинонай барои нами кӯдакҳо барои хаднатӯй намино 100 ина кӯдакҳои майда то 5 солада 150 120 ҳам хе нарх дора. ана калонода то синфҳои 4-5 150 сомонӣ
тоқиёшам ҳамрӯи амиёяи салаву тоқӣ метиян. бинед дӯстони азиз, ана ин намудо ҳастай. ина тоқию салоша бинед чӣ хеле кадомеша ки хитон интихоб кунед. аммо вая 150, 170, 160, 120 ҷомачора мехаред, тоқиёшон боша ҳамроҳи ҳамояй. агар хоҳед сала интихоб мекунед, хоҳед тоқиша интихоб мекунед. ина марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. шахсоне ки пурсида буданд. ана ин хоҳиши сеюми амин як тамошобини мо ки бисёртар дар бораи амин ва ё пурсида буд риштаҳо барои игрушкадӯзӣ, барои жемпиру дигар. ана амино бинед, ино як амин вайш 5 сомонай. яктам хеле кулулачаш 5 сомон. ҳозир ман бомерам дига хелошам шумо да нишон метум. ана ин амуд боини хеле вай симдорош ҳастай. ҳамаш ана мино 5 сомонӣ. яктам хеле кулулаш. тамошо кунед ӯ шахсе ки хоҳиш карда буд бинан. ана ин амудорам бинед, ям барои игрушкадӯзӣ, гулдӯзӣ мешава. ино майдача кардагиян. ино 1 сомону 20 дирам, 1 сомону 30 дирам. не калонош 5 сомонӣ яктам хеле кулулаш. айна ин амудастай. диде дӯстони азиз, ана ино боша чӣ хеле ҳозир гуфтам 1 сомону 20 дирам як донаш, 1 сомону 30 дирам. ҳама намуд рангош ҳаст. бо анамино аса як қабата, ду қабата. марҳамат шахсоне ки пурсида будед, ана тамошо кунед бинед барои амун бофтану барои духтану дигарҳо. ана дӯстони азиз, ялакай дархости дига мешава. ана ин амуд барои куртои арӯсӣ. ана бинед, ана вая ки ҳозир нишон додан дутарафа буд. нархиш 1500, нархи фурӯшуш, нархи вайш 200 сомон. дидед чӣ қадар куртои арӯсии хушрӯ. нархи прокатиш 200 сомон. яи сабабе ки ина нига пуштошам хеле зар задагияй. ҳами тайёруш и туру тоқи ама чӣ дора 1500 тайёр хари агар. баъд ҳаминое ки пушти курташ зар задаги нест 1000 сомон. ана бинед халат дора, курта дора, тур дора, баъд тоқи дора. дидед ина тамошо кунед. ина ин тараф ҳамаш 1000 сомонӣ харида. нархи об вайш прокаташ 200 сомон. ана болора бинед, болора нархи прокаташон 100 сомон. ина дуюм рияд нархи прокаташон 150 сомониян. болобудагиё харид агар бихаред 300 сум, 400 сум, 500 сум. дуюм рияда харида 300 сум, 250 сум. ана микуртои арӯсӣ ана хеле нарх наво доран. марҳамат тамошо кунед. айҷама ба ҳазур ҳар яктиша чӣ кадом ба навор гирифтам ки тамошо кунед, барое ки як бора чанд нафар дар бораи намхе курто пурсон шуда буд. аз анамин сабаб ман ҳозир якта ба якта аминора ба навор гирифтаму пешниҳодтон мекунам. ана ин намуд курто ҳаста. иноям бинед чӣ хеле хушрӯанд сафедо. ана тоқиёра бинед. касое ки барои фурӯхтан мебарад тоқи ҳар хел нарх дора. 15 сум, 25 сум. ана ёра бинед. ана якмуш 20 сомонай моҳраги. нархи обтумша гуфтестам. ана зардузиё боша ай 15, 20 то 35 сомона. зардузиёра бинед. ана дӯстони азиз, шахсоне ки ами дар бораи амиё пурсон шуда будед, марҳамат тамошо кунед, нархоша фаҳмед. ман ҳозир анамин рақамҳои телефон, ами адреси инстаграми амин фурӯшандара мемонам. шумо занг зада ё ки диромада тамошо кунед. набинед чӣ хеле хушрӯанд. ана тоқиёи сафед вақти обтон мегиред 10 сомонӣ, 15 сомониян. ина дӯстони азиз, шахсоне ки мехостед дар бораи анамин маълумот пайдо кунед, марҳамат ана амин намуд видео
барои пайдо кардани маълумоти либосҳои арӯсона. марҳамат, тамошо кунед. ҳозир ма дигар чизошам нишон медиҳам. ино беҳад хушрӯ духтагиянд, дӯстони азиз. Инаи тагош ламинаж курташай ламинажай, а болош турай, накидкаш турияй. бинед чӣ хел хушрӯай. инаи 1000 сомонашай. пушти курташ вай надора, зар надора, 1000 сомонай. ана ӯе ки пуштишда зар дора 1500. бинед 200-150 сомонда метавонед инора прокат гиред. ана кӯдаконаам ҳастай, барои кӯдако, барои домод кӯдаконо 150-120 сомон. мебинед ино ҳам ҳамихе тоқиш катя. ина мисол бинед. баъд боло бинед ай домодо 100 сум 200 сум прокаташ ҳастай. индиски намудуш ҳастай, нами зарду зикати ҷавқа хушрӯ наомадай да видео, вале вақте ки шумо ами инстаграм дадроед уҷа ҳастай суратош, шумо метавонед бобинед видеоша. инаи намуд курто ҳастай 300-400-500 сум прокатош. набинед чӣ хел хушрӯан ино. то 1000 сомона прокати нам хелиё ҳастай. назар кунед дӯстони азиз. ҳозир бо ма дигар чизошам нишон медиҳам. нами як чанд подписчик мо дар бораи нами вай пурсида буд дар бораи чодари арӯсӣ. ана марҳамат, бинед чодари тайёр 700 сомон. ин агар прокат гирӣ прокаташ 50 сомонай. ина марҳамат бинед. ҳозир ма дигар рангошам ҳаст нишон метам. и анамихе чодар тайёрай. ира дигар материалу дигар чизо илова намекунӣ. ҳамихе тайёр мехарӣ. агар барои харид гиред мисол 700 сомон, агар барои амин як рӯз прокат 50 сомон. инаи намудош ҳастай хеле гулош. оз дигар вайошам ҳастай, рангошам ҳастай. ма шумода нишон медиҳам, тамошо кунед. бинед чӣ хел хушрӯанд. тайёр мегиред 50 сомонда прокат туй мегзаронед бо меоред. инҷа аз сабаби торикай хушрӯ наомадай рангош. инҷа медонед сабзи баландай, сирхай, кабути торикай. инам хеле рангояна нами чодаро. бисёр ҳам хушрӯи базебанд. вале набинед кабути барангша бинед. аз сабаби ки торики ҳаст хушрӯ наомадай да камера. ина нусхаошам ҳар хелаяй. вайошам хушрӯан рангошам. ина инҷа бобинед чӣ хел куртои арӯсӣ хушрӯ биромадай барои хоҳаракҳои азизи мо. нанами хел ҳозир турошам як бор пурсон шавам чӣ хелан чанд суман. анаи турои арӯсӣ бинед 30 сомон, 40 сомон, 60 сомон. инаи 50 сомон. инаинам кабут 60 сомон. ям турои арӯсона. анаиям амун 60 сомон. ай бо ранги сирхаш аст, дигар рангош ҳастай. ино албатта ки бо арзон меша. дӯстони азиз, вақте ки шумо меоеду пурсон мешавед, аз номи канали мо гап занед. ино арзон мешавад, тахфиф дора. набинед чӣ интихоби ами куртои арӯсӣ беҳад зиёд аиҷада. ҳар намуде ки мехоҳед пайдо мекунед. анаи намуд бо туро ҳастай 30 сомона, 40 сомона. барои харид и турора нархи харидша гуфтестам. вақте ки шумо прокат мегиред бо арзона. мисол прокат агар либос катигиред тура ҳисоб намекунам. ё ки агар либос харед туруш падаркаяй.
вақте тури холик харидед анамиха нархҳо дора 30 сомон 40 сом 50 60. ана и аллакай дархости дигара и ҳами даҳани дарвозаи ҳафтумай. ана ин намуд кожинкаора бинед ино 120 сомониян 130 120 сомон даҳани дарвозаи ҳафтум. и аллакай тарафи элегантай ин нақшру аҳамиятие дӯстони азиз. ана ин намуд костюмои ҷинс 85 90 сомон. ана ин намудушам ҳастай 90 сомон 95 сомон. ана ин костюмчаҳои беостин ҳастай дарозтара 120 сомон ба фикрам буд. и тамошо кунед дӯстони азиз, омада бо нарх набуд карда гиред. аз дигарошам нишон метим дига чизое ки бо доран дар инҷа. ана ин намуд суртико ҳастай. ана он намуде ки суртикое ки буд ва 135 будаю. ана ин намудош 70 сомон будай дӯстони азиз. ана ю беостино дарозо ҳози аниқ кардам. ана бо инаи костюмое ки ҳози гуфтам ё 90 сом 80 сом 85 сомон. безрукавко 70 сом 65 70 сомон баъд 135 сомон. и тарафа бине дӯстони азиз. ана и тарафу сарафано ҳаста 120 сомон 130 сомони сарафано дарозан анаваи ҷинс истодагӣ. ва инаи безрукавкои пашмако бинед ино хай тозаошам набошанд лекин беҳад хушрӯанд. ино 150 сомонӣ дӯстони азиз бинед. ана ин намудам 150 сомон. ина бинед касое ки мехоҳед ана тамошо кунед 150 сомонӣ. и дарвозаи ҳафтум даҳани дарвозаи ҳафт саршавии ами дарвоза да ами диги модам амин нуқтаи савдояй тамошо кунед. баъд ана ин намуд шубо ҳастай дӯстони азиз ё якум сорт нестан ами сабаб 170 сомон 160 200 сомон. ана ин намудаш камакак вай болотарай нархш болотарай дидед. ана дрозо ино 700 сомон 650 сомон. баъд ира тозаош ҳастай 2,5-3,000 сомонай. ана ин намудора бинед ино 600 сомон 650 700 сомон. дӯстони азиз имрӯза видео дархостҳо ба охир мераса. ҳар қадаре ки ман тавонистам ба навор гирифтам. ба шумо стансия тӯи хонаободӣ хоҳонам. дар оянда бо кӯшиш мекунам дархостҳои шуморо ба ҷо биёрам. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи аллоҳ бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.